конституция барои ҳар як давлат, барои ҳар як миллат, барои ҳар як халқ санади муҳим, асосӣ ва тақдирсоз ба ҳисоб меравад ва мувофиқи моддаи 16 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи санадҳои меҳрии ҳуқуқӣ конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон қонуни асосии ҷумҳурии тоҷикистон буда асосҳои сохтори конституционӣ, ҳуқуқ, озодӣ, вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд, инчунин тартиби ташкил ва таҷзияи ҳокимияти давлатиро муайян менамояд. ва пеш аз ҳама бояд гуфт ки конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон қувваи олии ҳуқуқӣ дорад ва қувваи олии ҳуқуқӣ доштани он дар он ифода меёбад ки санадҳои меҳрии ҳуқуқӣ ва санадҳои байналмилалии тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст ки бевосита онҳо қисми таркиби низоми ҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистонро ташкил медиҳад, бояд ба конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқат кунад ва ҳангоми